ҳазрати Муовия разияллоҳу анҳу ривоят мекунад, мега Расули акрам саллаллоҳу алайҳи ва саллам фармуданд, гуфтанд ки ҳар гуноҳе мекунӣ мақсад умеди бахшиданша мақсад аз Аллоҳ бикун, магар ғайри ду гуноҳе ҳастае ки якеш як бародари мусалмонта мекушӣ, дигареш беимон аз дунё мегзарӣ. дар ин умеди мақсад бахшидана нак мега. Бинем бародари азиз чӣ хел сахтае ки мисол ҳазрати пайғамбармон ин гуна мисол гуфтааст ки дигар гуноҳ мекунӣ, мисол оро умед ки иншааллоҳ Аллоҳ мебахшата, лекин ини ду гуноҳе ки ини мекунӣ, якеш одама я мусалмона бародари мусалмонта мекушӣ, дигараш беимон, имон надори мусалмон нест, аз дунё мезгарӣ, иша мақсад вай накун. Чӣ гунаҳе ки мисол ҳазрати пайғамбармон ҳам падару модараш ки мисол аз дунё беимон гузаштанд, ки мисол вақте ки хост зиёрати мақсад қабри модараш кунад